азиз, ба ман як қалами сиёҳ намедӣ? Ман қаламҳоямро фаромӯш кардам, наовардам. Қалами сиёҳ? Байлаш гир. Ман хасис не. ана лолаҷон гир. офарин азизҷон, доимо ана ҳамин тавр даст кушод бош. Ташаккур. салом бачаҳо, барномаи вақти хонишро оғоз мекунем. Салом бачаҳо. Азизҷон, ба ту ташаккур. Лекин як калима гуфтӣ хасис, маънояшро нафаҳмидам. Хасис яъне одами дар харҷ сахтро, мумсикро хасис мегӯянд. Фаҳмидӣ? Ман хасис неку. Муаллимаҷон, аллола. бале азиз, дуруст мегӯяд. хасис одами харҷ, сахт ё мумсикро хасис мегӯянд. Бале. бачаҳои азиз, беҳтараш барои дурусттар фаҳмидани ин калимаи хасис як афсонаро аз китобчаи афсонаҳои халқи ҷаҳон мехонем. Биёед. ин афсонаи халқи арман буда марди хасис ва кулоҳдуз ном дорад. биёед аввал маънии калимаҳои навро аз луғат ҷустуҷӯ кунем. ҷустуҷӯ мекунем. хасис одаме дар харҷ сахт, мумсик лаим. кулоҳ онче ки аз пӯст, намад ва ғайра духта ба сар мепӯшанд. калапӯш. кулоҳдуз шахсе ки кулоҳ медузад. бачаҳо, агар шумо омода бошед, пас афсонаро ҳамроҳ мехонем. марди хасис ва кулоҳдуз. боре марди хасисе ба устои кулоҳдуз як дона пӯсти гӯсфанд овард ва хоҳиш кард: аз ин пӯст бароям кулоҳе бидуз. хеле хуб, гуфт кулоҳдуз, медузам. он мард аз дукони кулоҳдуз баромаду фикр кард: охир ин пӯст калон, шояд дуто кулоҳ духтан мумкин бошад. боз ба назди кулоҳдуз омаду гуфт: усто, ту метавонӣ аз ин пӯст бароям дуто кулоҳ бидузӣ? чаро надузам? албатта медузам. ин тавр бошад, дуто бидуз, гуфт он мард ва рафт. бачаҳо, ба фикри шумо аз пӯсти овардаи ин мард чанд то кулоҳ духтан мумкин аст? ба фикри ман аз ин пӯст 3 то кулоҳ омода мешавад. кулоҳдуз марди ҳунарманд аст. бо як дидан мефаҳмад, ки аз як пӯсти гӯсфанд чанд то кулоҳ духта мешавад. бале. хеле хуб, биёед давоми афсонаро мехонем. биёед. каме роҳ рафту фикр кард ва баргашту пурсид: усто, аз ин пӯст 3 то кулоҳ духта наметавонӣ? чаро не? 3 то ҳам медузам. марди хасис хурсанд шуду пурсид: 4 то духта метавонӣ? 4 то ҳам медузам. 5 то чӣ? 5 то ҳам медузам. 6 то чӣ? медузам. 7 то ё беҳтараш 8 то духта метавонӣ? чаро натавонам? 8 то ҳам метавонам. пас бароям 8 то кулоҳ бидуз. хеле хуб, 8 то медузам. баъди як ҳафта биё. ба фикри шумо кулоҳдуз дар байни як ҳафта чанд то кулоҳ медузад? ба фикри ман мард ба худ боварӣ дошт, ки 8 то кулоҳи ваъдагиашро медузад. хоб аммо шояд пӯсти овардааш ба 8 кулоҳ нарасад ва мард ваъдаашро иҷро кардан наметавонад. ин хелашам шуданаш мумкин аст. бале, фикрҳои олиҷаноб. пас биёед хонданро давом диҳем. давом медиҳем. марди хасис баъди як ҳафта ба назди кулоҳдуз омад ва пурсид: кулоҳҳои маро духтӣ? духтам, гуфт усто ва ба шогирдаш фармуд: кулоҳҳоро биёр. шогирд рафту 8 то кулоҳ овард, вале онҳо чунон хурд буданд, ки ба сари одам не, фақат ба себ пӯшондан мумкин буд. мард ҳайрон шуду пурсид: чаро ин кулоҳҳо ин қадар хурданд? худат фикр кун, гуфт устои кулоҳдуз. марди хасис 8 то кулоҳи хурдакакро гирифта рафт ва ҳамеша фикр мекард: чаро кулоҳҳо ин қадар хурд шудаанд? чаро? азиз, чаро
механди? ман ин 8 кулоҳ дар сари 8 себу марди хасиси бекулоҳ тасвир кардам. бачаҳо ба фикри шумо чаро кулоҳҳо ин қадар хурд шуданд? кани ки ҷавоб медиҳад? чунки марди хасис мехост ки аз пӯсти як гӯсфанд барояш 8 кулоҳ тайёр шавад. кошки ин марди хасис бо як кулоҳ қаноат мекард. он гоҳ кулоҳдӯз як кулоҳи калони зебо мувофиқи сараш медохт. Бале. муаллимаҷон, Лаббай. ба фикрам кулоҳдӯз ҳам кори хуб накард. чаро кори хуб накард? вай 8 кулоҳи ваъдагиашро духт ку. не азиз, кулоҳдӯз медонист ки кулоҳҳо майда мешавад, аммо инро ба мард нафаҳмонд. бале бачаҳо, шояд агар кулоҳдӯз ба мард мефаҳмонд ки аз миқдори пӯсти овардааш танҳо як кулоҳ мешавад, мард дигар тамаъ намекард. лекин ин афсона паҳлӯи дигар низ дорад. бале. моро ба он водор мекунад ки мо дар ҳар кор бояд андеша кунем бале. ва андеша карда амали хуб намоем. бачаҳо, агар афсона ба шумо писанд омада бошад, мо хеле хушҳол мешавем агар шумо тасвирҳои худро ба унвони барномаи вақти хониш ба телевизиони Баҳористон мефиристодед. инак барномаи имрӯзаи мо ба анҷом расид. хайр, то барномаҳои оянда. хайр.